салом азизон, шумо дар шабака биография филм қарор доред. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи шаҳидони ҷанги байни тоҷикистон ва қирғизистон як каме бошад ҳам алоҳида маълумот пешниҳод карда бошам. худойбердизода Сорбон Навоҳиддин 10 апрели соли 2000 дар деҳаи Хишекат ноҳияи Диваштиш дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. соли 2018 маълумоти миёнаро дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 зодгоҳаш гирифта, дар ҳамон сол ба донишгоҳи олии ҳарбии Тоҷикистон дохил шуда, соли 2022 донишгоҳи мазкурро бо рутбаи лейтенант бо муваффақият хатм намудааст. моҳи майи соли 2022 ба гурӯҳи махсуси разведкаи комендатураи сарҳадии Ворухӣ раёсати хушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба фаъолият шурӯъ намудааст. оилае ки дар он Худойбердизода Сорбон тарбия ёфтааст, оилаи намунавии деҳа ба ҳисоб рафта, ҳамаи аъзоёни оила дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия ёфтаанд. падараш Худойбердиев Навоҳиддин соли 1993-1995 баҳри барқарор намудани сохти конститутсионӣ адои хизмат намуда, тамоми ҷидду ҷаҳдашро баҳри аз қувваҳои оппозитсионӣ озодкунии деҳаҳои ноҳияҳои Тавилдара ва деҳаҳои атрофи он сарф намуда, дар амалиётҳои ҷанги ҷароҳатҳои вазнин гирифтааст ки то ҳол осори ин ҷароҳатҳо боқист. хизматҳои шоистааш бо ордену медалҳо ва мукофотҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шудааст. бародараш Худойбердиев Эҳсонҷон Навоҳиддинович айни ҳол донишҷӯи курси дуюми Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд буда, ҳоло таҳсилотро давом дода истодааст. хулоса 3 нафар ҷавонмарде ки дар оила вуҷуд доштанду доранд, ҳамаашон мақсаду ҳимояи марзу боми ватан ва пойдор намудани сулҳу субот дар мамлакатро доштанд. худойбердизода Сорбон Навоҳиддин баҳри ҳимояи марзу боми ватан ҷонбозиҳо намуда, дар муноқишаи сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон дар амалиёти ҳарбӣ мавзеи оқсои баҳри кушодани роҳи байни Исфара Ворух ҷароҳати сахт гирифта, қаҳрамонона ҳалок гардидааст. рафтори қаҳрамононаи Худойбердизода Сорбон аз ёди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони деҳа ҳеҷ гоҳ фаромӯш нашуда, дар саҳифаҳои таърих ҳамчун қаҳрамон сабт хоҳад шуд. зеро рисолати Худойбердизода Сорбон ватандорӣ буд. азизон, дар ҳаққаш дуо мекунем ҷои ҳамаи шаҳидон аз ҷаннат гардида бошад. агар ки шумо низ маълумот доред дар бораи шаҳидони ҷанги байни марзе, метавонед ки ба мо ирсол карда бошед. рақамҳо дар зери экран.